ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. номи ман Шаҳром. имрӯз як замини беҳтаринро пешкаши шумо мегардонем. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед ва бо диққат гӯш кунед. 60 гектар замини фурӯшӣ. кадоме ки надонад 60 гектар ба 6000 сотиқ замин баробар мебошад. замин ҷойгир аст дар ноҳияи Ховалинг дар роҳ через Балҷувон, вилояти Хатлонда. дар дуруни замин дохил аст 5 дарьё бо оби тару тоза, 2000 дарахти чормағз, зиёда аз 500 дарахти зардолу, олуча, нок, себ ва ангурӯ ва боз боғи беҳтарин дорад. барои ҳамин шумо метавонед дар ин замин якчанд намуд бизнесро ташкил кунед. ҳоҷагии деҳқонӣ, чорводорӣ яъне ки молпарварӣ барои он ки алаф тамоми сол сабз мебошад, моҳипарварӣ, шикор ва сайёҳӣ. дар соли 2018 барои туристо аз Франсия шикор ташкил кардагӣ буданд. шикорчиён хуки вахширо яъне кабана шикор карданд. барои ҳамин шумо метавонед ба ҳазур бо туроператорҳо ҳамкорӣ кунед ва хизматрасонии шикорро пешкаш кунед. асалпарварӣ, асали тоҷикӣ, асали кӯҳӣ. шумо метавонед ин асалро ба ҳазур ба Федератсияи Россия пешниҳод кунед, чунки ки ин маҳсулот беҳад номи хуб ва боваринок дорад дар Россия. фикр мекунам пешниҳоди беҳтаринай. ҳамаи маълумоташ дар комментария видео навистагиай. метавонем ба ҳазур дароин хонен. нархи замин бошад ҳамагӣ 800 000 сомонӣ мебошад, ки барои 60 гектар яъне 6000 сотиқ замин беҳад арзонай. айсари ҳар як сотиқ замин ҳамагӣ 133 сомону 33 дирам мебарояд. барои ҳамин марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. дар бораи ин замин соатҳош қатъӣ мешавад, оли бо гап занӣ беҳад хубӣ бисёри бад дорад. барои ҳамин марҳамат аз соҳибаш пурсед. мо бошад дӯстони азиз, хайру хуш мекунем. дар паноҳи худо бошед. то боздид барори кор шумода ва дар комментария ҳатман нависен фикротона оиди ҳамин замин ва дастгирии моро фаромӯш накунед. лайк ва подписатся. то боздид.